Дӯстони азиз, мебахшед, имрӯз камтар вақт набуд. Ҳисе нашуд, изо намекашӣ, намешавад, ки ҳамин 9-10 ҳазоре, ки расход мекунем, як бевазанда роиш кунем ё ки намиҷада дасти як бародари муҳоҷирам бигирем. Изо намекаша, ки ту биромада пул талбидесӣ. Ҳисе нашуд. Позор, позор просто. Мард ношида морӣ. Ту хата мард ҳисоб мекунӣ? Ту мард нестӣ. Бимбир, гадо. Лаънат ба твори марда. Изо намекашӣ. Ман айтани ту изо мекашам, мефаҳмӣ? Чӣ азобое ки ман кашидистам. Имрӯз 11 соат дар кор будам, бо ина эфирак магзарондам. Бо ҳар кине накунед, фахр мекунам, ман мард ҳисоб мекунам. Бо насиб боша, радаем, пага бурем, заявление пешниҳод кунем, ки ина бо як номери телефони, мебахшед, номери картаи экстремистии дига чораша бибинад сари вақт, ки бо панҷ-шаш зани дига мева намона, 10-15 кӯдаки дига сағира намона. Бимбирай, уста. Муттаҳам, муттаҳам ҳастӣ, курнамак ҳастӣ. Лаънат ба твоет, ки ҷавонар пушти панҷара бурдесӣ. Худо лаънатат кунам. Бимбирай, уста. Асри 21 ами хона бибиро, уже кисада пул ҳаст. Тихта мард нагӣ, ту мард нестӣ, ту гадоӣ, бовар кун. Позор просто. Мардуми шариф Тоҷикистон будан одамое, ки ту изо намекашӣ, ту дига кор надорӣ, просто тарсидан. Як каса ёрдам кун, кори хуб кардесам. Мефаҳмем, бародарои азиз, ҷавонои мо бояд раи хуба интихоб кунанд. Ҷавонои мо бояд бихонанд, бихонанд, бародар. Касе ки чӣ коре ки мешавад, дӯстони азиз, ҳамаш пеши қонун ҷавоб метаҳанд. Якмаш насиб аст. Вақте ки шаҳрванда мегӯяд, ки ҳар кор кисан, коча десан, чӣ кор кисан, дӯсти азиз, охи меовена мора, охи посольство меоваршон, мерава пешон, мега: «Биё, ариза ки». Мега: «Ариза намекунам». Бе ариза охи чӣ кор кунем, бародар? Охи ман наметавонам, ба таи лақидан ман наметавонам, дӯстон, ва физически натонистесам. Агар не, любой ҷош мерам, бародар, любой ҷош мерам, любой отдел мерам. Охи наметавонам, физически наметавонам. Биёем, кора анҷом бидем. Главный намиё ҳастам, ки ҷавононро беҳад бисёр бояд бурдесам. Мисе нашуд. Мур, ту мард нестӣ, ту ҷавоб медиҳӣ, бовар кун. Агар насиб боша, як ду бародар ваъда дод, ки ному фамилияи картара соқфаёб роид мекунем. Ай моя ёрдам. Молодец. Зид экстремизм, терроризм, соқфаёб ба пеш. Урус мега ин гапа, ба пеш мега. Се нашуд. Номард, ҷавоб медиҳӣ. Чӣ азобое ки кашидесам, ҷавоб медиҳӣ. Бимбирай, уста. Якм бояд дидесам, ки мард биромада, мода пул даркора, мода вай чӣ кор мекардиянд? Мераванд, дурӯғ мегӯянд, миллата пас мезанад. Худо лаънатон кунад. Шумо аз садкаи ки ҳастем? Лаънат ба шумо. Зинда бошед, дӯстони азиз. Насиб боша, ӯ ҳастанд, ки одамое ки соқҳои вақтаишон те пага соатҳои 4:25 ба вақти Москва ман дар вокзали Казанский мешавам. Насиб боша, 9:40 пеши Генералида мешавам. 9:40 анамҷа видеообращение мекунам. Тоҷикистони азизам, фақат ба пеш. Мо ёра шикастшон метем, агар ҳамин хел бибурӯен, дастгирӣ кунем. Барои свет, дӯстони азиз, ман бовар намекунам. Ман именно шаҳри Леваканда мегӯм, ки мода свет ҳаст. Чӣ проблемое буд, ҳар рӯз решать шист. Охи бо мегӯмтон, дар калон шаҳру ноҳия бошед, раис ё ки раиса ҳар як шаҳру ноҳия барои худ депутат дорад. Бибурен, ранги одам каштал нагирем, ҳақорат накунем, бидурен, хушуқачон гап занед. Чӣ гапай? Хушвак мефаҳмонанд, хушвак мефаҳмонанд. Ҳама як саве. Просто балтар накард, Радиоозодира чӣ накард? Чӣ ба хонаи худ занг намезанӣ, ки свет ҳаст, нест? Ту Радиоозодира ё ки якта егар чӣ дурӯғ мегӣ? Дар тамоми Тоҷикистон свет нест. Зинда боша, бародари азиз. Саҳар насиб боша, кӯшиш мекунем, ки эфир шава, эфир мекунем, нашава, насиб бошад, нуму фамилияи паданате ки Сбербанк мондагиай, пага насиб бошад, кӯшиш мекунам, мегум. То зинда бошед.